Миёбам рӯи варақ да падзаёби ту медава ҳар сония ҳар дақиқа номи те эҷоди навай ту як китоби нави маи пурай сайфаи ғам ба мисраҳои бевафоии ту ба меҳри кам ба лаънат гуфтани шабҳои кишидан саҳар ма ба мисли як киштии монда да байни бар ма як ғариби да хинукӣ монда беҷои кор ма мисли сахраи дедомум ки ба меҳру чидам зор биё чиста ма терафамонума ки кӯчагӣ я намуд ход мекни типа беақлаки синфияги заёби ту мазора дугонатаги празем як савол барои чӣ мо аям дигар мегрезем лаънат ба ҳамаи дугонот беғарзи як касш ту худат медонӣ ки аехай бало ба пасш ту мара кай мефаҳмӣ намефаҳмӣ ноодамӣ ту мадада ҷои каси да ҳаёт бойдодамӣ ту як ҳароми бедили касрати файзободӣ ту як гуроди виқади ахшрӯ ғамум додӣ да бади ячим зад гудокой бе ҷавоби ватсап симкаи билайни ба ҷои суратҳои фейсап ту кира ошиқ кардӣ кираи худ дур мекунӣ ту заёби мара дида хиёлат кори зур мекунӣ бирор духтар ма бинам ёд кардам ма иродара тика тикатар накам блаи дили даридара намон мара дум карда ки ма худма гум кардам набар мара лабирин ки ма худра гум задам бишику гап закани ки ҳаёти ту ҷазир кард ки бурдак хандаи лабота ки тура ба ғам асир кард донишҷӯи коллеҷи тиби раёни файзобод духтараки ай шуши дошида бехонаи обод дили тура тика кардам ба ду қисм ду бисташ ки хушруги тура айф кард ки тура зада гашт дараи файзобод ту чӣ хотираҳои дорӣ телта дидан мумкинаст ту чизера ба ҷо дорӣ фоткаи дастот даруд шаби торик бари карола потяи сирхи танат ба ёди адилут менолад кадом секрета бугум ки тура ӯ сахтарсон кай духта қати шушай шарда ана ки ӯ фасон кай ҷои кор боми ҷаҳон профессия пасудамой ка баъди кор коми маъқул шид коми коми расабой кард муибаи балитахи чорум этажи ёсин тура чӣ ягон болот зад ё ки тура задак ҷин тамоман налишидӣ ки боварӣ нестаму бошӣ марам боварӣ надоштам ки дар ту бошам ошиқ ту чӣ хелу рӯзора бля ёда дур мекунӣ комрӯзи байни дуди кабуту худта гум мекунӣ варами поёни жилутка то чанд калон мешава фигураи секси ту рӯз ба рӯз кайфалон мешава саломатӣ оста остаи баданат каз мекуна тура зарари махоркаи байни коғаз мекуна дучанд зиёд ошан гирута макияж мекуна телаи хушрӯи тура беқадр лави пляж мекуна гули хушбӯи маи хона дури беваза ҳар каса вақте дада мега бе падарай фарзанд бадан таларза мегира дуруни дил тарсузак ӯ кӯдакай беақлай сука ту накун шамазок болаи сухтаи худат паразит намак начош нагӯ дада надорӣ намон гум шава хандаи лабош ки дараи файзобод партира алло мезанам ирода сали дадашай муибама да занам